ман зебогии занро бештар дар шарму ҳаё, дар рафтори зан мебинам. дар хушбахтии фарзандаш аст, дар хушбахтии Тоҷикистони мо, зебогии Тоҷикистони мо. Сири зан аст, хушбахтии зан. Дар ҳамин ман фикр мекунам. Намедонам қаҷон. Ҳурмат. Зебогидан дар ҳусну латофати зан аст. И в ее любви к семье, ее любви к детям, ее любви к родителям. Дар ифат, рафтор, гуфтор, кирдор. баъд иззати ҳурмати падару модар. дар муносибати хуб мебинанд. поктинатӣ, баҳунарӣ, хушмуомилагӣ, баъдан ба бар намудани анамун либоси тоза миллии тоҷикона ва дигар сифатҳои неку покизаву анамун хубе ки хоси зани тоҷик аст. дар саводи ӯ мебинам. вақте ки зан бо савод бошад, зебогӣ ошкор мешавад. дар рафтору кирдори хуб пеш аз ҳама. тамом ба фикри ман зебогии зан танҳо дар ҳамин аст. ҳамун зани безебам хушрӯ гап занад, хушрӯ муомила кунад, дар назари ҳама мазҳабӣ менамад. зебогӣ дар ахлоқ, дар кирдори неку аст. сири зебогии зан дар шарму ҳаё аст, чунки ҳуснро бе арақи шарм тароват набуд. аввал дар оила мисол хуш бошад, яъне ки зебогиш аз ҳамон ҷо маълум мешавад. фикр мекунам дар хушбахтии оилавӣ вай аст.